салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. мавсими имсолаи Ливерпул шояд бузургтарин мавсими таърихии дастаи Юрген Клоп гардад. агар ба шарде мерсисайдиҳо имсол ба гирифтани якбора 4 ҷоиза даст ёбанд. онҳо дар ҳамаи мусобиқаҳо шонси олӣ доранд. ҷоми лигаи Англия аллакай дар дасти Ливерпул аст. сурхпӯшҳо ин ҷоизаро аллакай моҳи феврал ба даст оварда буданд. дар финали ин мусобиқа онҳо Челсиро дар силсилаи пеналтиҳо шикаст доданд ва ахиран ҷомро болои сари худ гузоштанд. акнун се ҷоизаи дигар аст ки Ливерпул дар ҳамаи он муддаии холӣ не, балки муддаии асосӣ ба ҳисоб меравад. дирӯз онҳо дар даври нимниҳоии ҷоми Англия Манчестер Сити ба қавли воимаро шикаст доданд ва дар кулли оморҳои шахсии миёни Гвардиола ва Клоп акнун муаллими олмонӣ аз испанӣ бартарӣ дорад. охирин ғалабае ки Ливерпул дар финали ин мусобиқа дошт мавсими 2005-2006 буд ки он замон Вест Хэмро шикаст дода буданд. барои ҷоизаи лигаи чемпионҳоро соҳиб шудан бачаҳои Клопро лозим меояд ҳамагӣ се бозии дигарро бо ғалаба анҷом диҳанд. ҳарчанд Унаи Эмери ҳарифи нобоби Юрген Клоп ба ҳисоб меравад. замоне дар лигаи Аврупо ин мутахассис тавониста буд Ливерпулро пеши чашмони Клоп шикаст бидиҳад, вале дар умум шонси Ливерпул 80% зиёд аст. ягона мусобиқаи мушкил барои Ливерпул ин Премер-лигаи Англия мебошад ки онҳо бо тафовути як хол аз Манчестер Сити поён меистанд. болои сӯхтан Амакоб тақвими 7 бозии боқимондаи чемпионат барои Ливерпул хеле мушкил аст ва барои Манчестер Сити аз ҳад осон. Ливерпул барои ба ҳадди як гол шикаст нахӯрдан ба дастаҳои Манчестер Юнайтед, Тоттенхэм Хотспур, Астон Вилла ва аз ҳама бозии муҳим дар дерби бо Эвертон вомехӯранд. Манчестер Сити чӣ? барои тақвими бозиҳои ояндаи ин даста ҳайати дуюми Гвардиола басанда аст. Дебрене метавонад ба бозиҳо наояд. ягона бозии мушкил вохӯрӣ бо Вест Хэм аст, вале ман ягон мушкилӣ дар ин бозӣ намебинам. дигар Уотфорду, Лидсу, Ньюкаслу, кимкиҳои дигар ҳеҷ гоҳ барои Гвардиолае ки хол аз даст додан баробари ҷон аз даст додан аст садди роҳ шуда наметавонанд. гап сари квадрупл аслан бо Юрген Клоп писанд намеояд. ӯ гуфтааст ки он қадар бовар надорам. роҳ ёфтан ба финали ҷоми Англия ин маънои чемпионӣ не, ин маънои онро дорад ки мо як бозии хеле мушкили дигар бо Челси дорем. боз дар миёни ҳафта бозӣ бо Астон Вилла. хулас шароит пеш меояд ки як бозии дигар ба таваққуф гузошта шавад. моро тақвими хеле мушкил дар пеш аст, вале аз ҳама асос мо бояд фикри роҳ ёфтан ба лигаи чемпионҳоро намоем, гуфтааст Юрген Клоп. то имрӯз дар таърихи дастаҳои инглисӣ ягон даста ба квадрупл ё худ гирифтани 4 ҷоиза дар як мавсим муваффақ нашудааст. фақат як вақтҳо МЮ бо Алекс Фергюсон ба ин дастовар наздик буданд, вале дар ҷоми лигаи Англия аз Манчестер Сити шикаст хӯрданд. дар Ла Лига бошад 2 маротиба Реал Мадрид ба чунин омор даст ёфтааст. мавсими 2016-2017 ва мавсими 2017-2018. агар имсол Ливерпул ба чунин нишондод даст ёбад, пас ҳайкали Юрген Клоп пеши дарвозаи Энфилд бояд барафрохта шавад. вале як чиро донед ки бозиҳои мушкил барои Ливерпул нав сар шуд. нашавад ки бо ҳамон як ҷоизаи ҷоми лигаи Англияи моҳи феврал мансибро ҷамъбаст намоянд. хетрики навбатии Криштиану забони мухлисони футболбозро боз дарозтар кард. аз ҳама асос ғолибияти муҳими дастаро таъмин кард ва шонси ба лигаи чемпионҳои мавсими ояндаро зиёдтар намуд. боз мегӯянд Криштиану ба Манчестер лозим нест. аввал бо паси головари Энтони Эланга, баъдан аз партофти туби кунҷӣ ва ниҳоятан баъди 100 солаҳо ба қавли Суровшои Фаррухшоҳ аз нуқтаи зарбаи ҷаримавӣ голи сеюми худро ба ҳадаф расонид ва ғалабаи муҳими дастаро таъмин сохт. ҳоло Манчестер Юнайтед бо 54 хол дар мавқеи панҷуми ҷадвал аст ва агар Роналду намешуд, ҳоло Манчестер дар мавқеи ҳафтум қарор мегирифт. дар голи аввал Эланга ҳамроҳи Роналду ҳамон сабки ба қавли Фирмене Криштиануро дар вақти гол истиқболгирӣ такрор кард ва як омор ҳам пайдо шуд ки миёни пасдиҳанда ва голзани голи аввал 17 солу 81 рӯз фарқият дорад. ин дар таърихи футбол бори аввал рӯй медиҳад. Роналду аз Эланга 17 сол калон аст ва
ва футболбози ҷавон ҳам шогирди португалӣ буданро инкор намекунад. ӯ гуфта буд ки ман дар вақти тамрин бештар аз Криштиану маслиҳат мепурсам, чун аз футболбозони аз ҳама таҷрибаи зиёддошта маслиҳат пурсидан беҳтар аст, гуфта буд Эланга. ин хетрики 60-ум дар фаъолияти варзишии португалӣ ба ҳисоб меравад ки аз ин 50 маротибааш дар мусобиқаҳои бошгоҳӣ ба миён омадааст. ин рекорди ҷаҳонӣ аст ва ба ин наздик танҳо Месси бо 5 хетрики кам аз Роналду меистад ва гол аз зарбаи ҷаримавӣ барои Роналду 58-ум аст ки ин ҳам арзандаи таърифу тавсиф мебошад. нигоҳ накарда бо 2 хетрики охири Роналду соли 2022 барои ин футболбоз он қадар хуб сипарӣ намешавад. муносибаташ бо сармураббии даста хуб нест ва чанд рӯз пеш бо шикастани телефони як мухлис боз мавриди муҳокимаи одамони фазои футболӣ қарор гирифта буд. тубе ки Роналду бо он хетрик кард, аз ҷониби худи Криш ба футболбози ҷавони ин даста Алехандро Гарначо туҳфа карда шуд ва ин футболбози ҷавон Роналдуро дар саҳифаи инстаграми худ бузургтарин футболбози ҷаҳон унвон дод. медонед барои оташи баҳси кӯҳнаро фурӯзон намудан ки ба ҷои шаҳр ҳамроҳ шуд, Серхио Агуэро, ҳамшаҳрии Месси, ба баҳои ҷавон дар нисбати беҳтарин футболбози ҷаҳон розӣ нест. ӯ Мессиро ишора намуда ба Алехандро ҷавоб гардонидааст ки ту ҳоло бо беҳтаринҳо бозӣ накардаӣ. баъдан шаҳру муҳокимаву ҷангу ҷанҷолҳо дар ҷои шаҳр зиёд шуданд ва ба гапи як нафар зиёдиҳо розигӣ доданд. ӯ гуфтааст ки Месси замонҳои рақами 1 буданаш хеле хурд буд. феълан мутаассифона Месси дар сатҳи худи Агуэро аст ва Криштиану дар сатҳи қаблии худ. ӯ дирӯз ҳамон қадаре гол зад ки Месси дар як мавсим задааст. Бензема мавсими бузурги футболиро паси сар мекунад. дар дақиқаи 92 гол мезанад ва рекорди навбатиро дар чемпионати Испания сабт менамояд. аз рӯи нақшаи дар ҳар бозӣ гол задан дар кор пеш меравад. шоҳ ҳасту ҳоло. Реал Мадрид камбеки навбатиро муқобили Севилия аз ҳисоби 2-0 оғоз кард ва дар дақиқаи 92 Карим Бензема чун фариштаи наҷот голи ғалабаовар зад ва 3 холи даркориро барои дастаи шоҳона таъмин сохт. суперфорварди фаронсавӣ аввал тӯбро ба Родриго дод ва бразилӣ аввал сӯи дарвоза рафту боз тӯбро ба Карим баргардонид. аввал барои худ мавқеи дуруст ёфту, баъд зарбаи ҷонкоеро сӯи дарвозаи Севилия равон кард. бояд мард бори иқрор шуд. Бензема сӯи тӯби тиллоӣ ҳаракат дорад ва касе аз ӯ дида арзандатар нест. ӯ дар 39 бозии Реал 39 гол задааст. 25 гол дар Ла Лига ва 12 голи дигар дар Лигаи Чемпионҳо ва 2 голи дигар дар Суперҷоми Испания низ дорад. дар омори голҳои ғалабаовар фаронсавӣ нишондоди бад надорад. ин аллакай 11-умин гол аст ки ҷони қариб аз даст рафтаи Реалро мехарад. дар ин баробар ӯ рекорди таърихии худро иваз кард. 25 гол дар як мавсими Ла Лига. ӯ бо ин нишондоди худро ки дар мавсими 2015-2016 24 гол зада буд иваз намуд. ҳамчунин Бензема аввалин бор аст ки дар як мавсим аз 40 гол зиёд мезанад. 39 гол дар Реал ва 5 голи дигар дар мунтахаби Фаронса. дар рӯйхати беҳтарин футболбозони таърихи Реал низ Алфредо Ди Стефанои дастонро гузашт ва баъди Раул дар мавқеи сеюми рӯйхат бо 317 гол ҷой гирифт. лидери рӯйхат Криштиану Роналду бо 451 гол меистад. воқеан Карим Бензема роҳи тӯби тиллоиро тай мекунад, вале афсӯс ки боз ҳамин ҷоизаро ба Месси медиҳанд, барои он ки хайр ягон баҳона меёбанд. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.